салом, барномаи хабар барои ту пешкаши шумост. Инстаграм дар Русия хусусияти танаффусгиретро илова кард. функсияи танаффусгирет вақте дар шабакаи иҷтимоӣ сарфшударо назорат мекунад. тавре ширкат шарҳ дод, онҳо тасмим гирифтанд ки ин хусусиятро пеш аз ҳафтаи интернети бехатар илова кунанд. он ба корбарон имкон медиҳад ки чӣ қадар вақти худро дар Инстаграм сарф мекунанд назорат кунанд. ин функсия дар ҳолати бисёр истифода бурдани Инстаграм каналро қатъ мекунад ва танаффусро пешниҳод мекунад. истифодабарандагон метавонанд муҳлатеро муқаррар кунанд ки пас аз он онҳо чунин огоҳиномаҳоро дар 10, 20 ё 30 дақиқа қабул мекунанд. дар онҳо шабакаи иҷтимоӣ пешниҳод мекунад ки барномаро пӯшанд ва маслиҳати коршиносӣ медиҳад ки чӣ гуна танаффус гирифтан мумкин аст. масалан, суруди дӯстдоштаи худро гӯш кунед ё аз рӯйхати вазифаҳои худ коре кунед. барои чӣ Инстаграм ин хусусиятро ҷорӣ намуд? барои он ки радиатсие ки аз телефон мебарояд ба саломатии инсон зарари калон дорад. бесабаб нест ки ба мо пайваста мегӯянд ки телефонро дар кисаи шим нагиред ва ба саратон наздик нагузоред. барои инсон ин радиатсия махсусан хатарнок аст. он ба баъзе узвҳои визуалӣ шунавоӣ, ҳуҷайраҳои майна, ретинаҳои визуалӣ осеб мерасонад. телефон бисёртар ба системаи асаб ва репродуктивӣ таъсири манфӣ мерасонад. барои бисёр вақти худро ба шабакаҳои иҷтимоӣ сарф накардан чӣ бояд кард? ба ҷои вақти худро бо шабакаҳои иҷтимоӣ ва телефони мобилӣ сарф кардан беҳтар мешуд ба мутолиаи китоби бадеӣ ё корҳои фоиданокро иҷро намоед. ҳам ба фоидаи шумо асту ҳам вақти хешро беҳуда сарф нахоҳед кард. шумо дар як рӯз чанд соат Инстаграм истифода мебаред? фикру ақидаатонро дар шарҳ нависед. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.